50 000 доллар қати бизнес мекунад, як каси дигар 20 000 доллар қати. Одаме ки 50 000 доллар қати бизнес мекунад, дар як моҳ 1000 доллар даромад дорад. Одаме ки 20 000 доллар қати бизнес мекунад, ваам 1000 доллар даромад дорад. Ин бизнеса ба ӯ бизнес муқоиса кардан мумкин ҳаст ё не? Диққат кунед, ҳар хел бизнес ҳар хел капиталовложение талаб мекунад. Ҳаст, ҳамонаша кунед, ки пули кам хатти зиёдтар даромад я. Чи ба рентабельности шумо зиёд. Ман бошам, агар ҷои ҳам 50 000 ба намекунам бизнеси, ки 1000 доллар бетиҳад. Ман лучше вай бизнеса мефурӯшам, мебиём, хеле бизнес мекунам, 20 000 ба кунам. Хотя ки медонад, конкуренция чӣ хелай, тавоноӣ чӣ хелай. Барои ҳамон ин дигар бизнес, вай дигар бизнес, ин ҳар дуина муқоиса карда мумкин не. Не ки диққат, диққат, агар ки шумо длительный период багиред, длительный период 3 сола, 5 сола, 10 сола ба вай бизнесе ки 20 000 ба кардана, 1000 доллар додана, ин бизнес се баробар ё панҷ баробар зиёд мешавад нисбати вай бизнес. Ки фаҳмед, длительный период ба, вақти бисёр ба, ин бизнесе ки 20 000 доллар ба 1000 доллар метиҳад, аз сабабе ки рентабельность аш зиёда. Нигоҳ кунед, 20 000 доллар ба бизнес кунеду 1000 доллар тиҳад, як сола даромадаш 12 000. 12 000 агар тақсим кунед, 20 000 зарб кунед 100 ба, 60% мешавад. Як сола даромадаш 60%, рентабельность высокий. Ки фаҳмид, бизнесе ки 20 000 ба даромад метиҳад, 1000 доллар, рентабельность а 60% солона. Барои ҳамон вай выгодно. Барои ҳамон вақте ки бизнес мекунед, ориентир накунед чанд пул вложение ш ба, ориентир кунед рентабельность ба, эффект, отдача ш ба, отдача ш ба. Бо як савол дига инҷа. Устод, дар бораи китобҳо ҳам гап занед. Ина ки додаги ман? Хуб, ман гап задам дар бораи китобҳо. Китоб дар кор шумо ба ҳама китобҳо ба богум? Китоби ма фаҳмидед? Китоби «Роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистон» вай барои бизнесмен ё ки барои одаме ки оянда мехоҳад бизнес кунад. Ман гумон мекунам, ки ҳамин китоби «Ман ва пул», «Духовные законы богатства», «Стратегия мышления богатый бедный», ино бояд ки ҳар як хона ба даром, ҳар як хона ба. Ман мақсад дорам пешрафта, а ҳар як хонаи тоҷик, а ҳар як хонаи ҳамин аҳолии Тоҷикистон як одама тарбия кардан. Агар мо як одама камакак ёд диҳем, а як хона, ба сабаби китобҳо мо, ба сабаби тренинг айме, ба сабаби ютуб айме, мо медонем, ки вай ахир не ахир вай фоидаш мерасад, як дигаргунӣ месозад. Имрӯз не пага, пага не фардо мекунад. Хоб, нобиғаи ман, мой гениальный, то есть гений. Чӣ хел ҳамин фарзанда, чӣ хел фарзанд? Нигоҳ кунед, агар ҳамон китоба дуруст диққат карда хунед, китоба навистаги аст ки, китоба навистаги аст ки, рӯи китоб русиш каде, мана «Мой гениальный ребенок», навистаги, ки в каждом доме есть будущий гений, которому нужна поддержка. Дар ҳар як хона албатта фарзанде ҳаст, ки вай действительно гений, талантливый, не ки вай ба фақат камакак тарбия карда, аҳамият дода тарбия кардан дар кор. Ако фаҳмиде? Барои нобиғаш тоҷикӣ ба ҳамин калимаҳои тоҷикӣ, бача, манам баъзеша намефаҳмам. Ман автори ҳамин китобам. Баъзе вақт китобҳо ман тарҷума ки мекунам, ман мехонам, баъзеша ҳайрон мешавам. Ман мегӯям, чӣ гуфтеги гапай? Бо мепурсам, ман Фаридулло ино, филолог, ман Сайдакбар ино, ман мегӯям, чи хеле гапай? Ва ино ман ба такрор мекунам. Ман мегӯям, ту ҳамина оддӣ карда нависан намешавад, ҳамо тарҷума мегӯ, оддӣ кунад ҳамина. Бовар мекунӣ, ман китоба се бор, чор бор, панҷ бор оддӣ мекунам. Зани ман замина хонеса ман се кара ман успех мекунам, кемна пурсум. Мебиём ҳаққозир мекунам, мебиём. Нобиғаш ин гений. Калимаи гений фаҳмидӣ? Гениальный. Супер талантливый. Ана ҳама гениальный. Бале, маънош талант бақувват. Муқоиса кунам бо китоби русӣ. Қандата зан, бача. Китоби русӣ муқоиса кунам, али? Китоби русӣ кати. А, китоби русиш кати хон, в крайнем случае. مقایسه کنم میفهمم. منم نفهمیدم بعد مقایسه. این درس من گفتگی. این مسئله من دادگی یک وقته. کسی من بنویسته است که معلم 24 ساعت 4 با تقسیم کردیم و این درس درس منه. من با این یک میلیاردر یوری گفتگی این دفعه. بله. این درس درس من. شما که این شما هر کجای افتادم نمیتونید. من این نغز میدونم. 24 ساعت وقت دارد شما یک سوتکه با. وای آدم من گفتم که شما چه خیلی میلیاردر شده. بعد گفت که تو действительно میخوای که توانا باشی؟ من گفتم بله. من میخوام که ریال میلیاردر شم. بعد گفت که نه باشه یک فرمولا میگم کن. همه سوتکه 24 ساعت وقت دار. 6 ساعت خواب را و 6 ساعت زیاد خواب نکن. من 5 ساعت 6 ساعت خواب میرم. و گفت که 6 ساعت کار کن، زیاد کار نکن. همون соблюдать کردم من 6 ساعت тренинг میگذارم. از 6 ساعت вообще тренинг نمیگذارم. редко هستی مثال یک بار یا دو بار من тренинг میرم. اول نه زیاد نه. 6 ساعت دیگه گفت خدمت خداوند کن. هر سوتکه با. یک ساعت 1.5 ساعت قرآن خوانی بمیره. انا دیده یک ساعت 1.5 ساعت خدمت اگر که پدر و مادر باشد و یا بمیره نماز خونی بمیره. انا یکو کسل و بیمار بینی بمیره. 6 ساعت نه که هر روز خدمت خداوند کن. چون که یک سوره قرآن هست که мы создали людей и джиннов для того, чтобы они служили нам. درست یا نه؟ دیده؟ همه خیلی نفسیه. برای ما همین کلاتو ما داره. ما برای همین چی ساخته شدگی. برای همین چی به همین مقصد ما ساخته. برای همون کار کردن تون در کار. و دیده уже سه تاش رفت. 6 ساعت دیگه самообразование. خودآموزی. علم آموز. الان 6 ساعت آموزش با هم سپورت هم برای انرژی بسیار بودن، هم کتابخونی، هم مثال گوش کردن یکم audio کتاب یا که тренинг، من همین چیزا آموزش. اگر که این فرمولا انسان کند 10 سال همین کار کن، باور کن نومت دنیا میشناسد. من همین کار 10 سال از کردنم. در 2011 کدوم راه؟ راه میخونی، راه میری میبینی، این خبر نیست. راه رفتن با تو چوت که ذکر کردن میتونی کو؟ بله. آدمی که دلش به کار کردن وای البته میومد حسابش چیکار کردنش رو. البته. چیکار کردن؟ کجا گشتن؟ چیکار کردن؟ توی میری؟ لابا؟ من حاضر گفتم کن достаточно. اگر که آدم همین چیز соблюдать کنه خیلی کارش پیش میره. نه که من شما چیکار میکنم؟ بسیار خلق ما 8 ساعت خواب میره، 10 ساعت کار سیو میکنه، همه مونده میشه که بپا نمیدارد. وقتی که شما بسیار کار جسمانی کردید مونده میشه، فکر کردن با уже قوت نمیمونه. اگر که شما گوید که التماس کتاب خون، میگه وقت نیست. میدونی وقتی که من آدم میگم که کتاب خون، میگه وقت نیست، میدونی مانند چی ای؟ مانند همون آدم شفیاره که میخواد که همین دوشنبه خوجان رودو، نه که میگه وقت نیست که بنزین заправка کنیم، برفتیم. دور میرد نه همون آدم، هیچ من دور بر نمیرد. چون که ممکن نه، آخی که ممکن نه.